салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархови ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. манзилатон номератон акам? бозори кушониён якм дароза мағозаи 192 магазини 192 номератон акам? 919 43 82 86 43 82 86 919. Салом алейкум. Даротон ака? Ё дарои Россия кажон чиста дари Россия зубори ҳамун ҷояда мақсад ягон кор шада иҷа намекунан ҳамахе замок памокош ҳамаш задаги тайёр қоидави листош да гап неста се резина се часпака се петлига ба утиплитошо минват қатия кажон мақсад дурношно хали бежви меша коричневий ё чанда ака? я кажон 2900 сомон ай дизайнша зури ба размерош стандарт 205 акажон қати адналишкаш то 2 важ ду табақа 120 ва 120 тай баруш иш 86 ам дора 96 ам дора я мондах я? и акажон 3100 сомон ай 3100 не намиям мақадам тайм кардам аҳа ин ами дурча дастошам мошин чотки акажон баъд чизиш ғавса ндфшам ғавса кисуда ҳарфошо и 300 инаиш 5300 сомон инаи сафед ишам се петли се резин ба и вазбина 120 кило боло отиплиташонам чотки бада анаи иш 300 аям оина дора дурнуш бежвишам ҳаст иш 3000 акаҷон дурнуш бежвиам гуфтам ку ҳаста як ҳамешава оли нешакшо бежви инаиш 3450 сум 3400 сум иди табақа ирам се петлига се резина дурнуш сафедча ҳаста се замока уна дига байндайку и чорни мазур ака инаиш 5600 сомон бо вазбинтар айда вазмиш мақсад материалш бо оҳанаш и сеини мазур уна барангиш сеини мазур ва ина де табақа шайку гуфтум оз она де табақа уна ва табақаи ҳамия сеини мазур яка дурношонам бина кани я се резин се замок дурношон ба бежвия мешам молочный яку ҳам хали свет ҳам мешава ака ё
ин 3000 акаҷон. ҳамаш бори Россия, не? Ҳо акаҷон, ҳам зубуркаи ҳам снойда Ай, мақсад. ду табақа. Иди табақа 3400 сомонаи. Нишон. Дидем, айда? ин 3800 сом. Не дари Россия бо 1900 сом. Иши? Вай ҳам сиёҳ ҳамия вай. Вай 2650. Наиш 2800. Амир комнат не нигзаде. Ина 1150 сом. Аха. Иш 1450 сом. Размерош яхила чандай? 80 дора, 60, 70. Ҳамаш я нархе. Ҳо, ҳамаш я нархе ака. Ина ишам Россия акаҷон, коробкаош чӯи тоза ба вакруг полни река дора, чӯв дора. Ё 850. Арсиш. Ҳо, хай бо клиент омад муомила дора оғият чиним чи. Ана ё. Ваям ҳавай чизае. Просто кадом гулиш маъқул боша, светош алдараш да. Кадом дизайниш ки маъқуле. Аха. Ау сафедо ака оинадорош 1600 сомонай, барангиёш 1500. Шипонанда ё чӯвӣ. Манзилатон номератон ака? Бозори Кушониён ака мағозаи якум дарозаи, якум дароза мағозаи 192. Магазини 192 ай. Номератон ака? 919 43 82 86. 43 82 86 919. Грамматика ака? Гавнес.